ба даруни иероглиф калидҳое мавҷуд аст, ки онро осон мекунад. Мисол ҳаст калидҳои ҳаракат, мисол ҳаст калидҳои одам.有许多国家主动伸出援手。 рӯзи пандемия ман дар чин қарор доштам. Хеле тарсу фаҳми зиёде маро фаро гирифта буд. Мо аз хона баромада наметавонистем ва он ҳиссиётҳое ки моро фаро мегирифт вақте ки мо ягон касб мекардем, мо сулфа мекардем. Вақте ки инро ман бо тамоми ҳиссиёт бар доварон нақл кардам, инро доварон хуб қабул намуданд ва ба ман баҳои хуб доданд. мушкили забони чини ин иероглифҳои забони чини ва лаҳнҳои, яъне тонҳои забони чини мебошад. Забони чини 4 тон дорад ва вақте ки дар калима тон тағйир меёбад, маънои калима низ дигар мешавад ва онро бояд қайд намуд, ки грамматикаи забони чини аз грамматикаи дигар забонҳо нисбатан осонтар аст.